ассалому алайкум тамошобино, созер нағзен саломатиё хубай. Имрӯз ма дар бораи грандиозна распродажа мехоҳам шумода маълумоти бозори Садовода духтарако Марамада нами хоҳарака тишнос шавен. Бозори Садовода савдо мекунанд, беҳад либосҳои фасон доранд, тез акция мегзаронанд духтаро. Марамад нигоҳ кунед, инами двойкое ки мебинед вязаниҳои фасон ҳамаш бори Турсия, нархошон 2500-3000 рубл буд, ҳозир бошад 2000 рубли кардагиянд. Доставка ҳама ҷо доранд. Духтаро успед кунед, ина куҷое доставка хоҳед нависен, дарав доставкатон мекунанд. Ҳам дохили Русия ҳамаи шаҳрош, ҳам Тоҷикистон як рӯзда равон мекунанд. Духтаро Марамад бинед, бадани хеле двойкачиҳо ҳастай, иноям акция шудагия, инорам арзон кардагиянд. Метавонед аз инам дархост кунед духтарако 1500 рубл. Мана Марамад бинен, иништа фасонай размеро ҳастай. Медонем ки бисёро аз Русия тамошо мекунанд. Ина духтарако успед кунед, размероша ҳамаша доранд. Баъдан ами двойкош хушрӯй аст ки духтаро шута мепӯшанд, ҳечи намешава. Марамад маълумоти бештар рақамошон ҳаст, бо кадомаша нархша нафаҳмиден, мисол ёки размеру дигарша нафаҳмиден, аз анами худи хоҳарак пурсен. Чӣ тавре гуфтам, дар бозори Садоводи Россия фаъолият мекунанд. Бо адресҳои аниқ шаву нархоша дигароша аз худшон пурсон шавед. Кассе рафтанияй бренай пеш бинед, иқа хушрӯи двойкошоне нигоҳ кунед духтаро. Нархоша нах чӣ хеле худшон гуфтанд, ҳамаша арзон карданд. Аз 800 рубл сар меша нархи ами чизошон, либосошон. Мана аз 800 рубл бовар мекунед. Ина бидроен бо тамошо кунед, чизера ки намефаҳмед мефаҳмонандтона. Беҳад доставкаи зуд доранд, даррав доставкатон мекунанд. Чӣ Тоҷикистон мехоҳед заказ кардан, чӣ дохили Русия мехоҳед заказ кардан, дархост кунед, даррав доставкатон мекунанд. Баъд медонед нами болопӯшои фасони турецкие ки 3500 рубл буд, ҳозир нархошон 2500 рубл шудагиай. Марамад нависта бо ҳамроҳи худшон ҳамсӯҳбат шавен. Ира бинен охи чӣ қадр хушрӯй сифати борошонда гап нест тамошобино. боварӣ дорам ки шумодаям маъқул мешава.